Ассалому алайкум дӯстон ва мухлисони канали Мол Бизнес. Имрӯз барои шумоён 6 дона гӯсалачаи фурӯшӣ барои шумо пешниҳод кардастем. Дӯстони азиз, ҳама касе як-якта лайк монда видеороликҳои то охирша тамошо кунтон. Агар молҳо маъқул бошад, бо наздик рафта бентон, баъдан бемалол харидор кунтон мешавад. Ҳамагӣ 6 дона моли фурӯшӣ, 1 донаш боқача, 5 донаи диганаш ғурунҷунча. ҳамаш молои фасон барои мол кардан беҳтарина, барои сар доданам зӯра. дӯстони азиз, 4 донаш ало, дутами сеташби карпатта хулас калом обши 6 дона. ҳамаша хурду хӯрокаш зӯр. Мен дута четанги ва дута четангиш карпачо, 4 та дигараш алоча. дӯстони азиз, ҳар 6 донаш молои нағз фасон барои мол кардан беҳтарина. синни солашон 2 моҳ саркардагӣ то 3-4 моҳая. хурду хӯрокаш ҳамаш беҳтарина. ягон хел камбудиш нест. гӯсалахар одам боштагар видеоролика падилиса кадан монтон чтобы ки бахабар шаванд. Ҳамин канал молои нағза ба нархи дастрас харидор кунанд. дӯстони азиз, мо 5000-6000 сомон намегӯем. мехе одамое ки ҳай мехе гӯсалачаи 10000 сомон кудаям мефурӯхтаги одамои ҳай. дӯстони азиз, мо хел нархҳои намемонем, оптом нарх мемонем. кадоматон ба харидор даркор бошад, харидор кунтон. адресҳое гуфта мегузарам. адресҳо хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. дӯстони азиз, ҳамин 6 дона оптом фурӯхта мешавад. отдельно ба фикрам фурӯхта намешавад. фақат 6 дона оптом фурӯхта мешавад. ҳамаш молои гӯштдор, хароб нест. хулас калом, мани якташ боқача, мани зардаш, мондагиш ҳамаш ғунҷунчо. тамошо кунтон. агар маъқул бошад, пулатон расад, харидор кунтон. нархошон оптом фурӯхта мешавад 4800 сомонӣ. боз камиту муомилат дорад. масъалаи доставкаш бе ягон мушкилӣ. территорияи хуҷанд бесплатный доставка дорад. агар тарафҳои душанбе бошедон, агар хати соҳибаш муомила карда мегиритон. марамат харидор кунтон. дӯстони азиз, бо нархи дастрас аз канали Мол Бизнес. имина барои подписчикои худамон бо нархи дастрас мо ҳар ҳафта ҳаракат карда болои нағза бароварда барои подписчикои худамон пешниҳод мекунем. дӯстони азиз, дар бозору дидостон молҳо чӣ хел қиммат ай. дӯстони азиз, мо хел нархҳои қиммат намемонем, шутоби ки гифтаги одам барака ёбад. агар аҳмадша гӯд ки ҳамин одам арзон харидаги будам барака ёфтам гӯд. дӯстони азиз, мана хуб, акалару калам ашта офта молбор ҳама сотилагон ёшлари 2,5 ойлидан то 4 ойликкача ҳамасini yeb ichishi zo'r. biron xil kamchiligi yo'q. agar mana xaridor bo'lsalaring, marhamat. narxlari ham arzon, juda arzon narxlari. 4800 somondan optim savdo bo'ladi. mana xaridor bo'lsalaring, oldidan borib ko'rib savdo qilishingiz ham mumkin. 4 tasi alo, 2 tasi karpatchi. xaridori jazman boshlagan bu nazik rafta bentona meshad. adreslari Xo'jandda Bobojon G'afurov noyasida. narxlari juda arzon bo'ladi.